салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сум. Ина хонаи замини фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Рамазону Файзов, 14 сотиқ замин, 5 дар хона ва боз фундаменти 4 дар хонаи дигар рехтагӣ тайёр, об сведоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%, нархаш бошад бо маслиҳат. Ремонти миёна дорад ва боз аз хона 2 километр дур 1 гектар замин мебошад. Боғ ҳамаи мевагиро дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, яккомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 129 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 9 километр, яккомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 135 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, яккомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи кредити фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, болои Корвон, кӯчаи Роҳи Нав, яккомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартираро 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. квартира кредитам дода мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, яккомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 115 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, яккомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, яккомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 46 микрорайон, яккомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 47 микрорайон, яккомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.
اینا کвартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе профсоюзни дукомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 68 метр квадратия об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, нархаш бошад $50,000 боз савдо мешавад. Квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.